ин маросими ҷанозаи мадина мамадҷонова як ҷавонзани тоҷик аст ки ҳудуди чор моҳ қабл мавриди латукуби бераҳмона қарор гирифта буд шиканҷаи мадина боиси сарусадоҳои зиёд дар шабакаҳои иҷтимоӣ шуд дар маросими ҷанозаи ӯ шуморе аз фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ ҳамкорон ва наздиконаш ширкат доштанд маросими ҷаноза дар манзили модараш баргузор шуд падари ӯ ки дар русия қарор дошт ва қарор буд ба маросими ҷанозаи духтараш бирасад аммо дидор бо фарзандаш ба қиёмат монд мадина мамадҷонова шоми дирӯз дар беморхона фавтид ва намози пешини шонздаҳми декабр ҷасади ӯро дар оромгоҳи сариосиёи душанбе ба хок супурданд ба гуфтаи наздикони мадина мамадҷонова ҷасади ӯро аз ташхиси суди тиббӣ гузаронида ва сипас ба онҳо супурдаанд яке аз афроди наздик ба ин парванда ба хабарнигорон гуфт ки санади ташхиси суди тиббии мадина дар қабати парвандаи ӯ ҷой дода мешавад ва эҳтимоли бозбинии парванда дар назар аст наздикони мадина мамадҷонова нахостанд дар ин робита суҳбат кунанд ва монеи наворбардории хабарнигорон шуданд рӯзи чордаҳуми декабр додгоҳи олии тоҷикистон парвиз давлатов ки бо мадина мамадҷонова робита дошт ба ҳашт соли зиндон маҳкум кард вале бар асоси қонуни авф ӯ ба панҷ солу ду моҳ бояд дар зиндон бимонад ду рӯз қабл табибони бемористони қарияи боло ки мадина тӯли чор моҳ он ҷо бистарӣ ва дар ҳолати биҳушӣ буд аз беҳбуд шудани вазъи саломатии ӯ хабар дода буданд мадина муҳаммадҷоноваи си дусола ки моҳи августи имсол дар муноқишаи оилавӣ сахт латукуб шуд то кунун дар ҳолати комаи сунъӣ дар бемористон буд то ду моҳ касе барои осеб расонидан ба ӯ ба ҷавобгарӣ кашида нашуд танҳо баъди муроҷиати фаъолони маданӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ мақомот ба қазияи зоҳиран қасосгирии ҳамсар аз маъшуқаи шавҳар таваҷҷуҳ карданд додситонӣ рӯзи якуми ноябр гуфт ки ду гумонбар дар латукуб ҳамсарон азизаву парвиз давлатоваро боздошт карданд айни замон муҳокимаи азиза давлатова идома дорад моҷаро сабаби аз мақом барканор шудани чанде аз кормандони вазорати умури дохила ва додситонӣ ҳам шуд